шаҳри зебоманзари Турсунзода дар 65 километри ғарби шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда, дар водии ҳисори Зарнисор мавқеъ гирифтааст. масоҳати умумии шаҳр 1174 километри квадратӣ буда, шумораи аҳолӣ ба ҳолати соли 2023 327,5 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. дар аввалҳо шаҳри Турсунзодаро ҳамчун шаҳри саноатӣ мешинохтанд, вале бо гузашти солҳо ва азму талоши кишоварзони асили ин шаҳр, акнун ин минтақа ҳамчун шаҳри саноативу аграрӣ машҳур аст. боиси сарфарозист ки талошу заҳматҳои пайвастаи дастаи футболи Регар Тадаз боис шудааст ки Регар Тадаз 7 карат қаҳрамони Тоҷикистон, 6 карат барандаи ҷоми Тоҷикистон ва 2 карат барандаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гаштааст. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи сайёҳӣ боис гашт ки инфрасохтори сайёҳӣ дар дараи Қаратоғ ва Ширкент рушд намояд. дар шаҳри Турсунзода беш аз 80 корхонаи хурду бузурги саноатӣ фаъолият мекунанд ки калонтарини онҳо инҳоянд: ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сардор 2008, Алюминпроф, Вежафарма, Тоҷмол, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Ноқили Турсунзода, коргоҳи дузандагии Умеди Сафия ва дигарон. дар ин қисмати мустанад оид ба фаъолияти корхонаҳои мазкур маълумот медиҳем. сохтмони ширкати алюминии тоҷик соли 1965 оғоз гардида дар масоҳати 350 гектар бунёд шудааст. аввалин корпуси электролизии ин завод моҳи марти соли 1975 ба кор дароварда шуд. бояд гуфт ки дар раванди сохтмони ин иншооти азими кишвар аз 15 кишвари собиқ иттиҳоди шӯравӣ сохтмончиён ҷалб гардида, корхона давоми қариб 30 сол сохта шудааст. ҳамин тариқ дар умум корхонаи номбурда аз 12 корпус иборат мебошад. маҳсулоти корхона асосан ба 6 давлати хориҷи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии исломии Эрон, Покистон, Туркия, Тайван ва ҷумҳурии Узбекистон содирот мешавад. ширкати алюминии тоҷик ба 10 гонаи азимтарин коргоҳҳои истеҳсолкунандаи алюминии дунё шомил аст. ширкати Сардор 2008 фаъолияти худро соли 2010 дар шаҳри Турсунзода оғоз бахшидааст. маҳсулоти аввалини он ғулачаҳои ширини ҷувори Мака бо тамғаи маҳсулоти Симба буд. ҳамин тариқ соли 2017 сохтмони корхонаи нав оғоз гардида, 7 сентябри соли 2020 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яке аз беҳтарин заводҳои дорои технологияи пешқадам ва таҷҳизоти аврупоӣ дар мамлакат мебошад, кушода шуд. моҳи марти соли 2022 тамғаи маҳсулоти ҳавас дар номинатсияи дебюти тиллоӣ бо ситораи тиллоии тамғаи писандидаи Тоҷикистон мукофотонида шуд. дуюмин корхонаи азими саноатии шаҳри Турсунзода ин Алюминпроф ба ҳисоб меравад. корхонаи мазкур соли 2021 ба истифода дода шуда, дар муддати начандон зиёди фаъолият ба дастовардҳои баланди истеҳсоливу содиротӣ ноил гардидааст. Алюминпроф дар як сол 7200 тонна алюминийро коркард намуда, аз он наздик ба 100 навъи маҳсулоти ниҳоии саноатӣ истеҳсол мекунад. маҳсулоти ниҳоии корхона ҳамчунин таъиноти содиротӣ дошта, ба бозорҳои кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба фурӯш бароварда мешавад. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Ноқили Турсунзода корхонаи истеҳсоли ноқилҳои лучу рӯйпӯшида ва борҷома буда, аз соли 2002 бо номи ҷамъияти саҳомии шакли пӯшидаи Регар Кабел ва аз соли 2013 инҷониб бо номи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Ноқили Турсунзода фаъолият менамояд. соли 2020 Ноқили Турсунзода ҷоизаи соҳибкори беҳтарини солро сазовор гашт. ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолшудаи корхона сол то сол меафзояд. корхонаи истеҳсоли доровории Вежафарма 18 сентябри соли 2016 ифтитоҳ гардид. иқтидори корхона 2,9 миллион литр дору дар як сол аст. дар корхона зиёда аз 14 намуди маводи дороворӣ истеҳсол шуда, аҳолии ҷумҳурӣ ва хориҷи кишварро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин менамояд.
коргоҳи дузандагии умеди сафия соли 2022 ба фаъолият шурӯъ намудааст. самти асосии кориаш ин омода намудани либосҳои мактабӣ мебошад. иқтидори солонаи умеди сафия 100 000 либоси мактабӣ дар як сол аст. ҳамзамон дар шаҳри турсунзода истихроҷ ва коркарди канданиҳои фоиданок бо ҷалби сармоягузорони дохиливу хориҷӣ ба роҳ монда шудааст. захираҳои маъдании шаҳр барои рушди саноати шишасозӣ ва истеҳсоли семент мусоидат мекунанд. дар шаҳри турсунзода дар майдони 22 гектар минтақаи озоди саноатӣ ташкил шудааст, ки барои таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ бо ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ имконият фароҳам меорад. шаҳри турсунзода дорои табиати бою рангин буда, аз ёдгориҳои таърихӣ, фарҳангӣ, осорхонаҳо, боғҳои фароғатӣ, амфитеатр, марказҳои хизматрасониву маишӣ, меҳмонхона ва истироҳатгоҳҳо иборат аст, ки ба рушди туризм ва мукаммал гардидани инфрасохтори сайёҳӣ таъсири бевосита мерасонад. маъмултарин маконҳои сайёҳии шаҳр ин дараи қаратоғ ва ширкенд мебошанд, ки диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ба худ ҷалб карданд. дар шаҳр 6 намуди сайёҳат дар ҳоли рушд аст: экотуризм, агротуризм, туризми фарҳангӣ, туризми саноатӣ, туризми кӯҳнавардӣ ва туризми табобатӣ. экотуризм маъмултарин навъи туризм дар манотиқи шаҳри турсунзода буда, ҳаводорони зиёдеро ба худ ҷалб намудааст. дар деҳаи шӯрхоки дараи қаратоғ мамнунгоҳи оҳувон арзи вуҷуд дошта, дар ин паҳно зиёда аз 200 оҳуи холдор ба табиат ҳусни тоза зам менамоянд. дар боғи табиӣ таърихии ширкент миқдори умумии изи динозаврҳо зиёда аз 400 адад буда, таърихи 96-156 миллион сола доранд. дар шаҳри турсунзода 6000 гектар боғу тогзор дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ мавҷуд аст, ки бевосита ба рушди соҳаи агротуризм таъсири муносиб гузоштааст. бояд иқрор шуд, ки таваҷҷӯҳи сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ ба ангурбоғҳои шаҳри турсунзода рӯз то рӯз афзун мегардад. дар қаламрави шаҳр хонамузеи шоир Мирзо Турсунзода, осорхонаи ширкати алюминии тоҷик, осорхонаи марказии шаҳр, боғи фарҳангу фароғатӣ ва амфитеатри шаҳрӣ фаъолият менамоянд, ки барои сайёҳон ва алоқамандони ин гӯшаи зебои ватан ҷолибу диданӣ аст. таъссуроти сайёҳон дар давоми соли 2022 ба мо маълум кард, ки аз наздик шинос шудан бо корхонаҳои саноатии шаҳр аз қабили ширкати алюминии тоҷик, алюмин проф ва ширкати сардор 2008 барои онҳо хотирмону фаромӯшнопазир будааст. дараи қаратоғ ва ширкент барои дӯстдорони сайёҳати кӯҳнавардӣ аз лиҳози ҷуғрофӣ бисёр мувофиқ буда, ин навъи туризм дар ҳоли рушд аст. мавҷудияти осоишгоҳҳои замонавӣ, марказҳои табобатӣ ва солимгардонии ҳудуди шаҳр боис гашдааст, ки сайёҳати дохилӣ аз ҳисоби туризми табобатӣ ривоҷ ёбад. меҳмонхонаи сеситорадори ширкент барои будубош ва истироҳату фароғати сайёҳон ва алоқамандони шаҳри турсунзода омодаи хизматрасонист. соҳаи кишоварзӣ яке аз бахшҳои пешбари иқтисодиёти шаҳр ба шумор рафта, сол то сол парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти асосии истеъмолӣ аз қабили ғалладонагиҳо, сабзавоти барвақтӣ, намудҳои гуногуни меваҷот ва маҳсулоти полезӣ афзун мегардад. дар шаҳри турсунзода ба рушди чорводорӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардида, аз ин ҳисоб истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ ва ширӣ рӯ ба афзоиш аст. пешрафти илму технология дар рушди соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри турсунзода бетаъсир намондааст. кишоварзону хоҷагидорони шаҳр дар кору пайкори рӯзмарраи худ аз ҳар нав фановариҳои замонавӣ истифода мебаранд. дар шаҳр то имрӯз дар масоҳати 40 гектар гармхона ва бо ғунҷоиши 20 000 тонна сардхона бунёд гардидааст, ки барои таъмини маҳсулоти ниёзи аҳолӣ давоми сол таъсири мусбат мерасонад.
дар шаҳри Турсунзода 142 муассисаи таълимӣ ва 5 коллеҷу литсей фаъолият дошта. аз ин шумора 6 муассиса низомаш типи нав мебошад. давоми солҳои 2020-2023 дар шаҳр 11 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 225 синфхона ва 4892 ҷойи нишаст, инчунин дар заминаи 14 муассисаи таълимӣ 88 синфхона барои 2104 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода шудааст. тибқи нақша чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, бунёди 257 синфхонаи иловагӣ барои 6128 ҷойи нишаст идома дорад. бунёди муассисаҳои типи нави омӯзишӣ ва роҳандозии усулҳои муосири тадрис дар шаҳр имкон додааст ки сифати таҳсил боло рафта, хонандагон дар олимпиада ва озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ сазовори зинаҳои ифтихорӣ гарданд. ҷиҳати дастгирии аҳолӣ ва соҳибкорони хурдумиёна дар шаҳри Турсунзода 16 филиали бонкҳо ва ташкилоти амонатии қарздиҳии хурд фаъолият дорад. давоми соли 2022 ба 26047 нафар ба маблағи 288 миллиону 248 ҳазор сомонӣ қарзҳои хурд ҷудо карда шуд ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 24 миллиону 750 ҳазор сомонӣ зиёд аст. инчунин давоми соли 2022 ҳаҷми маблағи интиқолшуда 1 миллиарду 562 миллиону 487 ҳазор сомониро ташкил дод ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 450 миллиону 926 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. чунин натиҷаи фаъолият аз рушди соҳаи бонкдорӣ ва сатҳи баланди хизматрасонӣ дарак медиҳад. дар баробари рушди тамоми соҳаҳо шаҳрсозиву шаҳрнишинӣ бо тадриҷ рушд меёбад. бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, маъмуриву хизматрасонӣ бо риояи санъати меъмории милливу муосир намои шаҳрро дилкаш сохтааст. дар умум шаҳри Турсунзода аз лиҳози саноативу кишоварзӣ ва сайёҳиву фарҳангӣ дар минтақа мавқеи устувор дошта, шаҳри рӯ ба инкишоф маҳсуб меёбад.